салому алайкум дӯстони азиз. бовар кунед, як чиз мегӯям ки аз ҳамон лаҳзае ки ҳамин сабзаҳо дамиданду баҳорон шудааст, рӯзе нест ки ёру бародарон, дӯстон ё қадрдонони моро даъват накунанд сари як пиёла чой ё ин ки як сайру сайёҳате ки ба як ҷое мебароянду бо як умуман як ҷо тамошо мебароянд, моро даъват мекунанд ва ҳам агар лоф шавад, ҳам агар ҳарзагӯиву муҳоббот агар ҳам шавад, ба шумо дурӯғ асту ба парвардигор рост. ҳоло баъзеҳо рӯз пойда истоданд ки мо рӯзи холигие гӯему даъват кунанд равем. ман имрӯз дар назди Сарафроз Паҳлавону Иззатулло Паҳлавон будем, як ҷаҳон ташаккур, ва ин ҷо сари боз ҳам лаби дарё аст. беҳзод бародари азиз аз деҳаи Миндона моро интизор ҳастанд дар лаби дарё. ина бинед, ин ватана бинед, ин чамана бинед, ин обҳои саршор, дарёҳои саршор аз обҳои чашмасорони ватана ҷорӣ шуданаша бинед. ана ин ҳамон кӯпруке аст ки якчанд рӯз аз ин пеш навораша гузошта будем. манедед ино дар ин ҷо моро интизор ҳастанд бародаромана. ин ватану ин чаманро парвардигор барои мо барои он ато кардааст ки мо ба қадраш расем, шукронаша ба ҷо биёрем ва поймол накунем ин неъматҳои худовандро. ина бинед, осмони софу беғубор, ҳавои мусаффо, шамолак, бисёриҳо барои зиндагонӣ кардан дар чунин ватани офтобиву дар чунин як ватани зебову биҳиштосо зиндагонӣ карданро орзу шояд мекунанд, шояд ки орзу мекунанд. ба ҳамин хотир ба қадри ин ватан бояд расид, хизмати ин ватанро бояд кард. ҳар як инсон дар чорчӯбаву тавону иқтидори худаш аст. албатта тасаввур кардем ҳофиз дар бораи ватан суруд хонданҳо, наворбардор навор кардан дар бораи васфи ватан, шермардони ватан, ҳимоят кардани ин марзу буми ватан. зиндаву саломат бошед ҳар як инсоне ки як зарра хизмат мекунад барои ин ватан. мо сокинон сари мо хоки қадамҳои шумо гӯем хато намекунем, зеро ки чӣ хеле гуфтам, ҳар кас аз рӯи иқтидору тавони худаш. тасаввур кардем паҳлавон номи ватана мебардорад, варзишгар номи ватана мебардорад, ҳофиз дар васфи ватан суруд мехонад, наворбардор бояд ки ин ватана муаррифӣ кунад. ҳар чизе ки аз дасти мо мебиёяд, худо хоҳад ба қадри имкону зӯри тавони худамон барои ин ватан дареғ намедорем иншоаллоҳ. ҳама вақту ҳама вақт тоҷикистон ба пеш. аз номи водии Зарафшон ба кулли Тоҷикистон